бай. О, ана барбарои ман тамошо кунед. Любителои дӯстдорои Мерседес ҳамҷо ҳастед. Ана барои шумо бозатаи дигар тоза оригинал AMG Mercedes-Benz GLE купе. Бо ин барбаро оддиёш не AMG 603S даст барбаржумо. Мошин барбаро нав даромадаги аст аз Грузия соли 2016. Нигоҳ кунед чиқор шуда, нархи беҳтарин ба монда истодаем. Саройчина 390 000 сомон. Мошин гумрук шудаги даст барбаро. Ана утилизатсияам гузарондагиам. Нигоҳ кунед чиқор шуда аст. Опорни дискоша бинед. AMG нахел мешад. Опорни дискоша бинед, перфорация дорад. Баъд барбарои ма пневмоподвеска дорад. Нигоҳ кунед кузовош хеле тоза аст. Камераи 360 градуса ҳам дорад. Хуб, мотор 6.3. S даст барбаро мегӯям винкод бам S мебарорад. 6.3 прасё мешад, баъд S мешад кино. S сестодан мошина кино бинед кани. Нигоҳ кунед чиқар дерзки аст. Овоздошам барбаро бисёр хел AMG аст. Овоздош бача диден чи? Диде чи хел аст овоздош барбаро. Овоздош вали газа бо хушрӯзер кардаги нестем, барои ки бо спорт плюс режимош мон овоздош баландтар мешад. Ана апорин дисплей автобашам перфорация дорад. Нигоҳ кунед барбаро задни абади, задни климат контрол, не панорамача дорад, потолокои сиёҳ кати, шилдикчои AMG кати. Ана датчик слипер зон, сиденье лифт, память сидений барбаро. Каминкачош ҷам мешудааст. Винкод 2016 гуфтам 15-9 моҳ даст бердараш. Винкод ҳатман занед бинед барбаро ҷуно. Максимал каш барбаро ман 200 километр час километр мегӯям бахш мил аст барбаро. Агар километр мешуд 300 чанд бояд шавад да. Нигоҳ кунед. Ана кожни рул, мультирул, ошибка надорад, ҳолати салонаш, акустика харман кардум. Инҷа режимош аст барбаро, спорт плюс чам режим, обогрев сидений, вентиляция сидений, монитор, старт стоп, камера 360 градусча гуфтем. Холас барбарҷонои ман мошинча аҷоибот аст. Чӣ хел аст барбарҷоно? Марҳамат кунед. Кани бинем кани любителои Мерседес рафтем. Лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Бай аст мошинчаник. Бародарҷонои ман, марҳамат, бозатаи дига Toyota Camry 2 дар канали Ҳафта Дубай теҷе нархи беҳтарин кади 77 000 сомон срочни фурӯхта мешавад. Ин камричаи мо бародарои ман Дубаи нест. Оҳо, дискачои XL доштааст. Ин комплектация эли соли 2078 до рестайлинг мотори 2.4 кати американка. Тонировкаш бардаро то моҳи сентябр рафтааст. ҳуҷҷатош бошад, агар як моҳи дигар аст, утилизатсия ҳам доштааст. Марҳамат, бад нест бардаро 77 000 сомон срочни охирин нарх аст. Ягон камбудӣ надорад, гӯям ҳам хато намекунем. Бош мо устодтон кати биёед хушрӯ проверка кунед бардаро. Просто срочни даст, на 85 000 мефурӯшам гуфта вардам. Гуфтам ака, мошинчатон арзонтар монед ки срочни равад. Розӣ кардем. Баллончошам нав мошин, баллоношам бинед зимни нав. Мошин бад нест бардаро. Мошин бардаро бад нест, ном дорад. Салон ҳозир мебинем. Кондитсионерашам кор мекардааст бардаро. Сиденье лифт бошад, оҳо, сиденьчошам лифт будаст бардаро. Америка охе. Дубай не. Пробегуша описание мемонем. Кондитсионера гуфтем кор мекунад, монитори Android доштааст, ҳолати салонаш. Салончоша нигоҳ кунед бардаро, салонаш хушрак аст. Мультирул, круиз контрол дорад, ҳама чи пас кардаро срочни аст бардаро. Ҳамин хеле мошино метавонед аз канали Ҳафта Дубай теҷи пайдо кунед. Обуна шавед, лайка фаромӯш накунед. Чӣ хел аст бародарҷонои ман, марҳамат, бари дараш винкод надоштааст, барои ҳамин сиёмка накардан занг занед, равон мекунанд техпаспорта суратча. Марҳамат кунед бардаро, фикр мекунам нархи беҳтарин аст. ҳозир ба мен айсед ки 50 та меарзад, 60 та меарзад. Бардаро тонировка дорад, хача моҳи дигар, дискои XL дорад бардаро, баллонош нав, кондитсионерош кор мекунад, сетаи сафед рестайлинг кардаги дигар чито мефурад бардаро. 77 000 сомон нархи беҳтарин шуда истодааст. Бо темболи Дубай не. Марҳамат кунед, срочни бай аст. Ба канал ҳатман обуна шавед, аз мошинои навбатиён бехабар.